сайёраи кабуди мо. шояд шумо аллакай ин ибораро шунидаед ва дар ҳақиқат ҳам дуруст аст. агар мо аз кайҳон ба замин нигоҳ кунем, ҳақиқатан ҳам ба назар чунин мерасад ки замин ранги кабуд дорад. сайёраи мо чунин рангро аз уқёнусҳо нагирифтааст, балки аз ҳисоби буғи дар атмосфера ҳал шуда гирифтааст. вале ба ҳар роҳе ки набошад, аз 4/3 ҳиссаи сатҳи заминро об ташкил медиҳад. дар нимаи дуюми соли 2000 дар интернет флешмоб бо номи «Сэндвич ба замин» фаромада буд. маънои аслӣ он буд ки ду қисм нон дар замин дар ду сайёраи ба ҳам муқобил гузошта шавад. маълум шуд ки анҷом додани чунин кор он қадар осон набуд. дар Федератсияи Русия ҳеҷ кас дар бораи ин флешмоб маълумот надорад, зеро дар қаламрави чунин мамлакати калон нуқтаҳои муқобил дар уқёнуси Ором ва Атлантика қарор гирифтаанд. агар глобусро гирифта онро тарзе гузорем ки Фаронса дар қисми марказӣ бошад, пас дар пеши назари шумо он қисми сайёра намудор мешавад ки дар он 7-8 ҳиссаи хушкӣ мавҷуд бошад. ин нимкураи замин номида мешавад. олимон кайҳо ҳисоб карданд ки гидросфера, уқёнусҳо, баҳрҳо, кӯлҳо ва ботлоқҳо, нами атмосфера ин 1385 бар 10 дар дараҷаи 9 километри куби об мебошад. дар ҳақиқат ҳам ин шумора кам нест. ин вобаста ба он чизест ки шумо муқоиса мекунед. биёед ин ҳаҷмро ҳамчун кура тасаввур кунед. аз формулаҳои мактабӣ истифода бурда қутри 1380 километр ба даст меорем. акнун оби тозаро аз ин ҷо хориҷ менамоем. ин 360% ҳаҷми умумӣ мебошад. қутри чунин кура ҳамагӣ 50 километр аст. пас агар дар сайёраи мо танҳо оби тоза мавҷуд мебуд, шумо метавонистед дар давоми 10 соат бемалол аз он убур кунед. қутри замин 12742 километр мебошад. агар се кураро пайи ҳам гузорем, пас муайян мешавад ки шумораи замин аз об зиёдтар аст. шумораи оби тоза чунон кам мебошад ки баъзе вақтҳо ин хеле даҳшатнок ба назар мерасад. пас ҳангоми ба дарёча партофтани партов, каме дар бораи оқибатҳои он ҳам андеша намоед. дар ин ҷо боз як муқоисаи дигар вуҷуд дорад. агар замин аз андозаи глобуси мактаби хурдтар бошад, пас ҳаҷми уқёнуси ҷаҳонӣ тақрибан 14 миллилитр аст. пас ҳамаи оби кураи заминро як сачоқи оддӣ метавонад ба худ ҷаббад. дар соли 2023 ки аҳолии ҷаҳон дар минтақаҳое зиндагӣ мекарданд ки аз набудани об танкасӣ мекашиданд. масалан дар Ҳиндустон одамон 17% даромади худро барои об сарф мекунанд. дар Гана ва Мадагаскар ин рақам ба 25% мерасад. норасоии ҷиддии об дар кишвари Папуа Гвинеяи нав ба назар мерасад. дар ин ҷо нархи 50 литр об $2.5 амрикоиро ташкил медиҳад. ин нисфи маоши сокинони Гвинея мебошад. албатта ҳоло шумо фикр мекунед ки $2.5 барои 50 литр об он қадар зиёд нест. дар Аврупо бо чунин маблағ танҳо 1 литр об мехаранд. аввал ин ки аз рӯи сифат оби Гвинея бо обе ки дар зарфҳои махсуси шишагӣ фурӯхта мешавад муқоиса карда намешавад. дуюм, чунин зарфҳо хусусияти давлатҳои тараққӣ карда буда онро барои бурдани тарзи ҳаёти солим истифода мекунанд. фурӯши он сол то сол меафзояд ва дар соли 2020 он аз $280 миллиард гузашта буд. ин аз он сабаб аст ки барои сокинони мамлакатҳои тараққӣ карда оби тоза аз ҷумаки об дастрас шуд. он обе ки дар зарфҳо фурӯхта мешавад аз оби кубур на он қадар фарқи калон дорад. одам бидуни кадом узв зиндагӣ карда метавонад? фавран узвҳои маъмулии ба назар аёнро номбар мекунем. дандонҳо, ангуштон, даст, пой, чашм, гӯш ва дигар узвҳои баданӣ ба инҳо монандро узвҳои муҳими ҳаёт номидан номумкин аст. агар ба ин боварӣ надоред, пас дар дарси Ник Вуйчеч иштирок кунед. аммо акнун ба узвҳои дохилии бадан мегузарем. ва аввалин чизе ки ба хотир меояд курруда мебошад. он найчаи танг аст ки дарозиаш тақрибан 6 сантиметр буда, як нуги он дар руда пайваст шуда, нуги дигари он маҳкам мебошад. маълум аст ки қаблан ин узв дар системаи ҳазми хӯрок иштирок мекард. тибби муосир ва микробиология якҷо ба ин хулоса омаданд ки курруда як махзани микробиотаи бактерияҳои фоиданок ва архия мебошад ки аз он системаи ҳазми хӯрок ва масъулияти мо вобастагӣ дорад. аммо баъзе вақтҳо ин махзан варам мекунад.
назарияи механикие вуҷуд дорад, ки мувофиқи он раванд бо пасмондаҳои ғизо, ки ҳазм кардани онҳо душвор аст, баста мешавад. Аммо ғайр аз ин се назарияи дигар мавҷуд аст: назарияи эндокринӣ, назарияи рагдор, назарияи сирояткунанда. Агар табибон ҳанӯз сабабҳои инро муайян карда натавонанд ҳам, пас роҳҳои ҳалли он кайҳо боз пайдо шудааст. имрӯзҳо қариб 10% аҳолии сайёра бидуни курруда зиндагӣ доранд ва ҳамаи онҳо худро хуб эҳсос мекунанд. узви дигаре, ки бе он инсон зиндагӣ карда метавонад, ин испурч мебошад. испурч махзани хун аст, ки дар мубодилаи моддаҳо иштирок намуда, вазифаи полоиши масунияти гемопеятикиро иҷро намуда, дар ҳамаи ин раванд танҳо нақши кӯмаккунандаро мебозад. албатта пас аз ҷарроҳӣ масуният паст мешавад, аммо шумо метавонед бе ягон мушкилӣ бе он зиндагӣ кунед. узви дигар ғадуди сипаршакл мебошад. ин як қисми системаи эндокринӣ мебошад, ки як қатор ҳормонҳоро тавлид мекунад ва ба тамоми узвҳо таъсир мерасонад. ин узв дар бадани мо барандаи ҳормонҳо мебошад. дар ҳолати бартараф кардани ин узв вазифаҳоро ба таври сунъӣ иваз кардан мумкин аст ва то охири ҳаёт метавонанд бо он зиндагӣ кунанд. пас аз ин узвҳои ҷуфт, шушҳо ё ин ки гурдаҳо мебошанд. бартараф кардани яке аз онҳо маҳдудиятҳои хурдро дар тарзи ҳаёт ба вуҷуд меорад, аммо ба сифати он таъсир намерасонад. бисёре аз варзишгарон, ки як шуши худро аз даст додаанд, ҳанӯз ҳам ба машқи бадан машғул шуда варзишро тарк накардаанд. аммо одамоне, ки танҳо як гурда доранд, каме парҳез мекунанд. ҳатто эҳтимоли он ҳам вуҷуд дорад, ки одамон тамоман бидуни гурда зиндагӣ кунанд, аммо лозим аст, ки онҳо аз муолиҷаҳои махсус гузаранд. аввал хунро хориҷ карда онро тоза мекунанд ва дубора ба бадан ворид месозанд. аммо чунин табобат муддати дароз давом карда маблағи зиёдро талаб мекунад. умуман имкон дорад, ки ҳар яке узвҳои системаи ҳозимаро хориҷ кунанд. масалан талха, чӣ тавре ки аз номи он маълум аст, он дар худ зардиро нигоҳ медорад, ки ҳама вақт аз ҷигар хориҷ мешавад. ҳангоми қабул кардани ғизо ин захира лозим меояд. бинобар ин агар шахсоне, ки талха надошта бошанд, пас ба онҳо лозим меояд, ки аз истеъмоли баъзе ғизоҳои болаззати тарабхонаҳо худдорӣ намоянд. инчунин ҳангоми зиёд шудани бемориҳо ба монанди бемориҳои саратон метавонанд меъдаро низ аз бадани инсон хориҷ кунанд. дар натиҷа маълум шуд, ки бо сатҳи муосири рушди тиб, узвҳое, ки бе онҳо зиндагӣ кардан ғайриимкон мебошад, шумораашон кам мондааст. ин узвҳо мағзи сар, дил, ҷигар мебошанд. гарчанде ду узви охирро иваз кардан имкон дорад, аммо бемор муддати дароз дар дастгоҳи сунъии гардиши хун боқӣ хоҳад монд. аммо ин маънои онро надорад, ки бо узвҳои бадани худ беэҳтиёткорона рафтор кунем. ҳар як ҷарроҳиеро, ки дар бадани шумо мегузаронанд, барои саломатии шумо зараровар мебошад. пас ба ҳар яки мову шумо лозим аст, ки аз давраи ҷавонӣ саломатии худро хуб нигоҳ дорем. сироят аз вабо чӣ фарқ дорад? аксар вақт ин калимаҳо ҳамчун муродиф истифода бурда мешуданд, аммо ин нодуруст аст. сироят дар дохили як мамлакат ё минтақаи маҳдуд мегузарад, аммо вабо ин сироятест, ки афзоиш меёбад, яъне вақте ки сироят аз ҳадди давлат берун мебарояд. баъзан олимон чунин ақида доранд, ки барои дарёфти мақоми устувор сироят бояд ду қитъаро фаро гирад. калонтарин вабо дар таърих испанка ба шумор меравад. ин вабо дар солҳои 1918-1919 дар аврупо авҷ гирифта буд. он замон 550 миллион нафар гирифтори ин беморӣ шуда, 100 миллион нафар ба ҳалокат расида буданд. вабои бубонӣ бошад, дар асри 14 хуруҷ карда аз 3/2 ҳиссаи аҳолии аврупоро нобуд карда буд. умуман коронавирус имкон надорад, ки бо вабои гузашта баробар бошад. тибқи маълумоти оморӣ, дар аввали соли 2021 дар ҷаҳон 130 миллион нафар сироят ёфта, 3 миллион нафар ба ҳалокат расиданд. сухан дар бораи он аст, ки имрӯз шумораи аҳолии сайёра нисбат ба аҳолие, ки дар давраи вабои испанка зиндагӣ мекарданд, зиёдтар мебошад. он замон дар сайёра тақрибан 1,5 миллиард одам зиндагӣ мекард. пас вабои ковид 5 маротиба зиёдтар қурбонии эҳтимолӣ дорад. аммо эҳтимоли он, ки ковид чунин иқтидорро истифода бурда метавонад, кам аст, зеро аллакай ваксинаҳои зидди ин беморӣ истеҳсол шудаанд. вазифаи ҳар як ваксина вокуниши масунияти бадан ва пешгирии рушди худи беморӣ мебошад. яъне одам як маротиба бемориро ба осонӣ аз сар гузаронида, дигар ба ин беморӣ дучор намешавад. ваксина якчанд нав мешавад.
дар сафи пеш имрӯз ваксинаҳои рекомбинантӣ ё вектори қарор гирифтаанд. Масалан, ваксинаи V раванди истеҳсоли он чунин аст: вектор гирифта мешавад. ин қариб ҳама намуд вабоӣ маълум мебошад, ки аз дохили он ҳама чизҳои нодаркор тоза карда шуда, маводи генетикии COVID-19 ба он ворид карда мешавад. барои моҳвора ҳамчун вектор аденовирусро интихоб намудаанд. он яке аз намудҳое мебошад, ки боиси пайдоиши зуком мегардад. умуман ҷустуҷӯи дору ва ваксина монанд мебошад. аввал доираи дастнишондодҳое, ки метавонанд самаранок бошанд, муайян карда мешавад. баъзан интихоб дар мобайни миллиардҳо намуна мегузарад. агар барои ҳар як намуна 1 сония истифода шавад, пас барои интихоб 30 сол бе истироҳат ва танаффус лозим меояд. маълум аст, ки пас аз чунин соли зиёд ваксина аллакай ба ҳеҷ кас лозим намешавад. аз ҳамин сабаб дар раванди тадқиқот аз зеҳни сунъӣ истифода мекунанд. дар марҳилаи дуюм ҳамаи он чизе, ки боқӣ мондааст, муайян карда мешавад. дар идома озмоишҳоро дар бадани ҳайвонот мегузаронанд. танҳо пас аз ин ваксинаҳо дар одамон озмоиш карда мешаванд. аммо ҳатто агар ваксина пурра омода бошад ҳам лозим аст, ки истеҳсоли оммавӣ ба роҳ монда шавад ва ин ҳам осон нест. одатан коркарди дору ва ваксина ба ҳисоби миёна 5 солро дар бар мегирад. дар ҳолати ковид ба инсоният ва инчунин ба Русия муяссар шуд, ки зудтар аз уҳдаи ин кор бароянд. умуман вабо низ хусусиятҳои мусбати худро дорад. масалан, камшавии аҳолӣ боиси тағйироти ҷаҳонии иқтисод гардид, ки дар охир ба инқилоби саноатӣ оварда расонд. вабои испанка бошад боиси қатъ гардидани ҷанги якуми ҷаҳон гардида буд, зеро одамон барои дар ду ҷабҳа мубориза бурдан имконият надоштанд. аммо коронавирус ба монанди як зукоме буд, ки аз таъсири он дар як сол 650 000 одам ҳалок шуд. ғайр аз ин, одамон ба саломатии худ диққати ҷиддӣ дода истодаанд. акнун бемориҳои рӯда кам ба назар мерасанд, зеро одамон зуд-зуд дастони худро бо собун мешӯянд.